ассалому алайкум мардуми ютуб подписчикои канали Сауду ТВ. Созен хубен ама касатинҷен. Ирӯз 24 марти соли 2024. Ирӯза навор бовар кунен як мошинои қабул кардам беҳад арзонанда хости дили шумо шуд бачаҳо. Лайкора бизанен, подписатсия кунен. Чизе ки дар рӯи экран дезен ҳам мошинора ман рекламаш мекунам, тамошо кунен. Барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, хона, мошин чизе боша мо рекламаш мекунем. ютуб, тикток, инстаграм да фурӯхта метавонед иншоаллоҳ. хулас кортона буд мекунем, шумо дастгирӣ кунед. ҳамин канала барои шумо кушодам бачаҳо. поддержка кунен, лайк бизанен, подписатсия кунен, рӯй кунен акаҳотонда, дӯстдаротонда, нафароне ки мошинхар ҳастанд, хонахар ҳастанд, канала тавсия кунед. хулоса навори баъдинавор хонаҳо мешавад. качес бара баланд карда монед, маълумотро гӯш кунед, навора бо диққат тамошо кунед. эълона сар мекунем. бардори азиз, хабари муҳим. агар шумо тинкоф карта заказ кунен, ҳамин рақамҳои +926 муроҷиат кунен. хубии тинкоф карта ҳамяе ки ба Тоҷикистон шумо дар тӯли як моҳ то 20,000 рубл бе комиссия сум равон мекунед. касоне ки заказ мекунанд якта симкарта, якта чихол. агар аз номи канали Сауду ТВ гап занен, боз як наушники беспроводни 20 сум оварда шумода мерасонанд. марамат заказ кунед бачаҳо. хубиш ҳамяе ки як моҳда шумо 20,000 рубл бе комиссия сум равон мекунед. аз номи канали мо ҳатман нависен, наушник беспроводни шумода оварда мерасонанд бачаҳо. мегзарем ба якум мошини фурӯшӣ. Mazda 626 ҳастае ки солаш 1994 дар ноҳияи Нуробод меган. мотораш 1.8 газа бензин 13000 сомонӣ меган. бо саводои хубам дорад. муроҷиат кунен, занг бизанен аз номи канали мо. кадом мошине ки реклама мекунем аз номи канали мо гап занен, худохоҳад арзонтон мекунам бачаҳо, чунки мо худмон гуфтагем. рақамои 933 да занг мезанен ёки 918 ҳардашта занг занен масъалат кунен. ҳолати мошин хуб, бардори азиз меган. состояние мошин соза, документош то моҳи феврали 2025 сола ҳастай. метавонед муроҷиат кунед, бихаринаш. маъқул боша агар марамат кунед. ҳатман дар комментария бинависед шумо дар кадом намуди мошин маъқулай, нависта бонед, иншоаллоҳ ба назар мегирем. мегзарем ба дуюм тангени фурӯшӣ. танген грузовой ҳастае ки солаш 2008 нархаш 28000 сомонӣ. дар ноҳияи Данғара қарор дорад. рақамои телефон ёки ватсап ҳардаш дар рӯи экрани шумо. ҳолати хуби техникада қарор дорад, мега зури бад мошинча нахаду хулас. алишам мешавад бо ягон тикои нормални состояниш боша алиш мекунем меган. хел ба нарх 28000 сомонӣ, кам беш саводо ҳам дорад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Opel Astra G ҳастае ки солаш 1998 ба хотири шумо навораш кардам бачаҳо. кофта ёфтамша, мондамша. солаш 98 дар шаҳри Душанбе қарор дорад. 42000 сомонӣ нархаш. Astra G гарани қиматан. ҳаракат кард, арзонша ёфтам барои шумо. газ бензин, мотори 1.6, коробкаш механика. краска тоза. состояние мошин нахаддо. рақамои 915 70 64 44 занг занен маслиҳат кунед. маъқул боша бигиред. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. документҳо 7 моҳи дига ҳастай. кондитсионер дорад. дари пеш электропакет. магнитофони Sony задагӣ меган. гарени хулас мехонад. мошинча зур, дискои фасон загӣ, краска тоза. ҳолати хуби техникӣ. хулас нахаду мошин айни ҳол гаштестай дар шаҳри Душанбе. марамат занг зао маслиҳатӣ бигир. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Honda ҳастае ки Hondaи фурӯшӣ қабул кардем. солаш 88 сол. ноҳияи Воседа қарор дорад. нархша меган 13000 сомонӣ.
бензини холӣ, мотораш 1.8, коробкаш механика. рақамаш дар рӯи экрани шумо 904 ахираш 64 дар занг мезанед, маслиҳат мекунед мегиринша. ноҳияи вусе 13000 сомонӣ. 4 баллон соз, мотор соз, салон соз. ҳуҷҷатҳо то декабра ҳастанд меган. алишам мешава ба некси опел боша, фарқ надора. варианти алишира гуфтем ба нарх 13000 сомонӣ. бо худотон занг бизанен. маслиҳати Ҳиндустон. бачаҳои азиз, ҳамин наборои мо шумода маъқул бошад дар комментария бинависен ки маъқулай бародари азиз. лайкора бизанен, подписатсия кунен, дастгирӣ мо кунен. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. лада приора астае ки бо номи ваз приора мегем, хато намекунем. солаш 2013 сол, шаҳри Баҳдад қарор дорад. 39000 сомонӣ, бензини холӣ, мотораш 1.6, коробкаш механика. рақамҳои 1914 ахираш муроҷиат кунем бачаҳо, занг бизанем, маслиҳат кунем бигирем. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. то декабра танировка, то охири августа ҳуҷҷати солона ҳам дора мегам бачаҳо. варианти алишира мебинем, пешниҳод бикунен. варианти алиштона мошинча соз, краска тоза, дискҳои зур, ҳолати хуби техникӣ, нахаду хулас. приёрахаро ҳамҷа бошен. агар ина рақамошона занг занен 94 31 1914 да муроҷиат кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. ваз 2115 астае ки солаш 2005. любителяш бошен агар тамошош кунед. 2005 сол 2115 шаҳри Ваҳдатда қарор дорад. 12500 сомонӣ, гази холӣ, мотораш 1.6. механика. рақамаша мондем 91 300 130. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. нахаду, ҳуҷҷати солона надорад. беҳуда занг назанед, илтимос кардан соҳиби ҳамин 2115. худотон бо нашоти нархаш касе мехарен, занг запирсед. бародари азиз, номерои ма барои реклама кардан калон карда мондад. бисёри бачаҳо мада занг мезанед нашоти мошин. фақат барои реклама занг занен. рақамҳоро мондем. мошин, замин, хона, квартира, чизе боша мо рекламаш мекунем. ҳамин навори мада лайк бизанен, дастгирӣ мекунен аддуши. фақат ай тарафи мо намешавад дастгирӣ, ин тараф мешавад. дар комментария ссилкаи канали автотиҷӣ нигоҳ кунед, мондагем канали зурай навшали барои шумо. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. BMW 5 M5 астае ки солаш 1998 сол. мо ака нафарое ки BMW хар ҳастанд, онҳоро ҳам ба назар мегирем, чунки онҳо дастгирӣ мекунанд. ноҳияи вахшда қарор дорад. 35000 сомонӣ. бензин плюс газ, мотор D, коробкаш автоматай, краска тоза, дискҳои зур, ҳолати хуби техникӣ, мотор, коробка ходовои соз, бо кам беш савдо ҳам мешавад. рақамҳои дар рӯи экрани шумо, занг мезанед, маслиҳат мекунед, маъқул боша мегиред. баллонои зур, даруни мошин тоза, хушрӯ, BMW 100 инакунед бо дигаҳ Ҳиндустон. ноҳияи вахшда қарор дорад. 35000 сомонӣ меган, бо савдои хубам дорам. алиш вариантоша гуфтагӣ нестанд. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. Chevrolet Lumina меганша, солаш 99 сол. гарини таърифш кардан рост нигоҳ кунед, мехонамшам. шаҳр Душанбе 34000 сум, гази бензин, мотори 35 автоматика. документ то 05-24 ҳастае. мотор, коробка ходовой 100%. полни электропакет, кондитсионер. варианти алишира худотон прилагат кунед меган, варианти алиши ҳастае. расходаш 12-13 литрае.
бениҳоят тоза ҳай. Трешина гуфтани гап надорад. Автоматика, газ, бензин. Мотор, коробка, ходовой 100% меганша. Полни мошинча қонуну қоидаш кардагем. 34,000 сум мегем, бо савдош мекунем. Гуфтесан савдо дар назди мошин боша дар шаҳри Душанбе. мегзарем ба наҳум мошини фурӯшӣ. Mercedes Benz C-класс ҳастае ки солиш 1996 солае. шаҳри Душанбеда қарор дорад. 37,000 сомонӣ мегам, бо савдои хубам дорад. Бензин, газ, моториш 2, коробка автоматика. камтар савдош мекунем. Боз беҳуда занг назанен. рақамоша мондем 889. Mercedes Benz Eleganka меган. полобъёмни, кондитсионер дорам. бачако Савдо ТВ, YouTube, TikTok, Instagram дора. ҳамаша подписатся кунен. ҳозир навори мада лайк бизанен. ҳамаи чизиш кор мекуна мега. хулас заводской хидшай 4 чашка нав. задагӣ варид надорам. тагош пусидагӣ ҳам нестай. бо савдо ҳам мешава. срочна бо нархи 37,000 сомонӣ. элеганси тоза ҳай меган. бо мақсад камтар савдо мекунем. беҳуда занго назанем. мегзарем ба даҳум мошини фурӯшӣ. Toyota Mark D ҳастае ки солиш 1997 солай. шаҳри Бохтар, Қурғонтепада қарор дорад. 16,000 сомонӣ нарх. Бензин, газ, мотор D, коробка автомата. срочна сум дар кор меган. Россия мерам. ба хотири Россия рафтанам савдош мекунам. рақами 900 ахираш 20 занг мезанен. маслиҳат мекунен. маъқул боша мегирам бачаҳо. фақат нашоти ҳар як мошин рақамои худошона занг бизанен. маслиҳат бигирен. касоне ки мошинотонро мефурӯшен, пешаи мақсад клиент ёфтан аввал залогша биге баъд датиш кунен. шутоби шумо реклама мехарем ба сум насӯзем. бисёр бачаҳо муроҷиат мекунанд ки ваъда мекунанд бега мошинта мебинам, пагаме мебинам. мақсад ака нафурӯшиш мехарам. хел накунем бачаҳо мошин хар. дар рӯи экранатон мошини навай, канали нави мой бачаҳо дароен. бениҳоят мошини арзонай. хайр.